салому алайкум дӯстон бардарон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадем ба канали меёни канали Қодиров Сайбирҳон. Бисёр бардаро хоҳиш кард ки карпат парто бардаро ҳамин карпато биғизай аз ҳисоби маҷбурӣ мепартоем дига чикор кунем. подписчико хоҳиш мекунем ки карпат парто Сайбирҳон канал дози карпат напартаси як сар ду саргоҳи гусола дора, якта карпат, якта бур бардаро бур карпат меган чихе меган бо медонехтон ина бардаро инаи карпат где-то як моҳ пас мезоя бардар биғизи як моҳ пас мумкин бизоя як моҳ 10 рӯза мезоя аид сари синай бардаро ин бур карпат иш як 10 рӯз мекаша барои зоиданаш. ина бардаро синаша бинен ина ҳарчо чо гаранти кати кор мена ина синаш бардаро ина бардаро навор то охир тамошо кунем. подписаться, лайк, абҷахен дастгири шумо пешраи мост. ду саргоҳи гусолдор гоҳи биғиз инаиш биғиз як моҳ пас инаиш 15 рӯз меган 10-15 рӯза мезоя. ҳозир бародаро инаира мо дандонша нишон метем шумо бибинед. бародаро ду такадабдай худо розӣ боше инам як моҳ да як моҳ 10 рӯза сеюмша мезоя. ина бародаро диден дандонош ката басе тоза бародаро карпат шумо диден сеюм гусолаша мезоя. хеле ҷӯшидан адат вапше шатазанӣ надора. бардаро дидасен вапше хеле поша пеш намекунина гарантини гова. бардаро дидасен хеле чи намега вапше та ина ҷӯшидасай умуман ина пушти синаш бардаро ниго бҷӯшиша бор ина ягон кас қабидаги вапше неса бардаро ҷӯшиданша диден ҳичи намега бардаро ҷӯшиданша диден ана мезгарем бур карпада бардаро иам гои беспаташни гои бузбалай бениёат гои хубай иам адати шатазани вапше надора. ина бибинем бардаро ширдам хубай и где-то як 10-15 рӯза мезоя кадом ки гоҳгири чай ширда бениёат гои хубай не буди. ина бардаро диди бардаро дидасе вапше хеле адати шатазани надора ҳозир биғиза ичи намега. ина бардаро ягон инсон қабидагӣ нестай чизе ки ҳаста ина бардаро ҳам чизе мо шумода нишон додест ичи намега аҳлай гои хубай. рости бардаро диден ҳардша ҷӯшиданша нишон дод. бардаро меган ки нархошон ҳардша мо рости яхи нарх мемонем. бардаро ҳардша нархоша як мемонем. бардаро нархошон як хеле аделна бардаро. инаи карпат мақсад бардаро 12,500 бо арзон мешава як мода аям 12,500 бо арзон ҳардаш 25,000 сомон. ма симентал да гуфтум иш 10 рӯза мезоя инаиш як мода мезоя где-то як моҳ 10 рӯза мезоя иш як 10 рӯза 15 рӯза гаранти кати мезоя не ки бардаро ҳардаш 25,000. ма сименталоро мондум 30,000 гуфта будум занг задиан мегаш то ҳардаша 30,000 гуфта буди ин ира ҳарда 12,5 гуфтум бо ҳами 12,5 гуфта занг назем бардаро иш 12,5 аделна карпат и бур карпат аделна 12,5 хоҳишманди бур карпат бениҳоят бисёра ина мираҳои ки медонем мира бисёр занг мезананд медонам сари синай не ки мегум бардаро ба хотири иш ма ҳардаша 12,5 дигиём бо муомила дорам. номрои телефони бардар 1850-443 занг бизанед бардар. ин ҳамида ватсап имо ҳастай гаранти говояха гаранти шикати ина сари даштем бардаро ҳамира наҳози ина гулмехошон бардаро ки да ҳами танашон и говои деҳқонӣ бардар говои деҳқонӣ шай бардаро номрои телефони бардар мондем нарша мондем адреси ки ҷой қариби абдураҳмони ҷомӣ бардар кӯйбеш наздики кӯйбеш. номрои телефони хича мондем нарша худаш 12,5 гуфт бо арзон мешава гаранти дора 100% бардар. худо нигаҳбонатон то наворианда.